салом дӯстон, ливерпули таърифӣ аз аввали мавсим ва дастаи даъвогар барои чемпионӣ, аммо то моҳи феврал чун ҳарвақта дар охири мавсим пешпоӣ хӯрд. Ин дафъам ливерпул дар бозиҳои ахири мавсим ба худ монаа нест. Аз як тараф албатта ки ҷароҳатҳо, мушкилоти кадрӣ ва проблемаҳои дигар дастаро ба чунин ҳоли зор расонд. Чунин ба назар мерасад ки Юрген Клоп чизе ки сохта буд бо худ гирифта мебарад. Дар бозие ки бо ҳисоби 3-1 ливерпул ғалаба мекард, оқибат 2 имтиёз аз даст дод. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳими футбол аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. лайки қиматбои худро гузоред. мо бошем сар мекунем. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошанд. Манчестер Сити ки барои қаҳрамон шудан бояд дар ду бозии навбатии худ ғолиб барояд, қувваи худро бо Тоттенхем месанҷад. Жиронаро бозии мушкил бар зидди Виллареал интизор аст. Челси ба меҳмонӣ Брайтон меравад, а Манчестер Юнайтед дар Олд Траффорд пешвоз мегирад Ньюкаслро. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар охири мавсим на танҳо имкони қаҳрамоншавии Ливерпул дар Премер-лигаи Англия аз даст рафт, балки дар Лигаи Аврупо ҳам умеди ҷоизагирӣ дигар намонду дар ҷоми Англия бошад МЮ барояшон дарди сар шуда буд. Вале новобаста аз ин дар рақобати зидди Астон Вилла гумон мерафт ки мерсайдиҳо аз пирӯзӣ истиқбол мекунанд. Юрген Клопро ба таври арзанда гусел хоҳанд кард. Вале шогирдони Уна Эмери чӣ гунае ки дар азобдиҳии дастҳои узви шашгонаи бузург ин мавсим чақон аст, сари бозингарони Ливерпулро ҳам дар охир вайрон кард. Вақти рақобат дар Вилла Парк бачаҳои Клоп аллакай дар дақиқаҳои нахуст ҳарифро маҷбур карданд ба дарвозаи худашон гол зананд, вале дери нагузашта Ливерпул ҳам гол сар дод. Дар идома шогирдони Клоп ҷилави бозиро зери даст гирифта дар ҳиссои бозиам ба пеш баромаданд. Новобаста аз талошҳои виланиҳо дар голзанӣ бисёриҳо ба пирӯзии сафарии сурхон бовар доштанд, вале ахиран чунин нашуд. Дубли Ҷон Дуран дар дақиқаҳои 85 ва 88 ахиран бартарии дуголаи Ливерпулро барҳам дод ва дастҳо бо мусовии 3-3 аз майдон берун шуданд. Ин мусовии арзишманд барои дастаи Эмери маънои онро дорад ки бирмингемиҳо барои иштироки Лигаи Чемпионҳо кафолатҳои бештар пайдо мекунанд. Ливерпул бошад, чун ҳар вақта охири мавсим бозам аз шикамдарди пешина халосӣ ёфта наметавонад. Бо рафтани Клоп албатта чунин дардҳо мавсимӣ боз метавонад ҷарроҳиро ҳам талаб кунад. Барселона дар мавсими оянда ба Виктор Роке умед намебандад. Ба гуфти расонаҳо бошгоҳи каталонӣ мехоҳад ҳамлавари бразилиро ба иҷора равон намояд. Ин мавсим Роке ҳамагӣ 310 дақиқа дар майдон буд ва 2 гол ҳам ба сама расонид. Баҳри харидории Виктор бошад ҷамъи 31 миллион евро пардохт гардид ва ӯ аллакай 4 моҳ боз дар даста аст. Аслан 4 моҳ боз дар курсиҳои эҳтиётӣ қарор дорад. Чӣ тавре аз рафти бозии Хави ва интихоб кардани ҳайати асосӣ маълум аст, барои ин бразилии ҷавон пайваста дар миёни 11-гонаи асосӣ ҷой намемонад. Аз ҷониби дигар корҳо бе Роки ҳам ба хубӣ пеш мерафтанд ва Виктори ҷавон то ҳол ҳамлаваре нест ки дар бозиҳои мушкил ба таври зарурӣ худро нишон диҳад. Барои касби таҷрибаи бештар Виктор Роке метавонад дар дилхо дастаи миёнаҳол бозӣ кунад, маҳорати голзании хешро такмил диҳад ва агар мисоли Фатиҳ ҳамин тавр нопадид нашавад, дигар бора ба тими Хави бармегардад. Ин бозингари 19-сола 40 миллион евро дар бозор нарх дошта ба сафи Барса бошад. Моҳи январи ҳамин сол аз Атлетик Паранаенс гузариш анҷом дода буд. Барса ин бразилии ҷавони бо маҳоратро ба умеди ояндабинӣ ба даст овард ва акнун бо нияти пухта шудану таҷриба гирифтан мехоҳанд ба ягон дастаи дигар иҷора равон кунанд. Барселона агар нафарони ҷавонро баҳри касби таҷриба ба дастҳои дигар гусел карданист, Реал Мадрид дар баробари ҷалби ҷавонон боз пирони корро ҳам мехоҳад ҳифз кунад. Гап сари тамдидшавии шаҳрнома бо Тони Крос ба як мавсими дигар меравад ки албатта фурсатҳои ахир зиёд дар расонаҳо атрофи он навишта мешавад. Вале Дефенсе Сентрал бошад бар он аст ки Манчестер Сити умед мебандад ки ин тобистон бо Тони Крос шаҳрнома имзо намояд. муҳлати шаҳрномаи Крос ҳам то охири моҳи июни имсол аст ва шаҳриён мехоҳанд ки бо истифода аз фурсати муносиб ба олмонии таҷрибадор ҷои кори муносиб диҳанд. Роҳбарияти Сити ҳам бар он аст ки ин мавсим нимҳиматгаре дар сатҳи гӯндаган ёфта нашуд ва Ситораи пуртаҷрибаи Реал ҳадафи навбатии шаҳриён дар маркази майдон аст.
инҷо гап дар худи Кросс аст ки бо вуҷуди пешниҳоди шартномаи нави корӣ аз Мадрид меравад ё ин ки на. Тони Кросс аллакай яке аз чеҳраҳои соҳибмартабаи ва калидии Лос Бланкос шинохта шуда, ин даста мехоҳад як соли дигар ӯро дар худ нигоҳ дорад. Мумкин дастаи Гвардиола бо пешниҳоди шарту шароитҳои бештар метавонад ӯро баҳри гузариш розӣ кунад. Чӣ тавре Каземиро ва Варан аз барои пул Мадридро ба Манчестер иваз намуданд ва сипас пушаймон шуданд, Кросс ҳам метавонад қисмати дигари зуртари Манчестерро интихоб кунад, вале ӯ дақиқан пушаймон намешавад. Яке раваду Реал Тони Кроссро ба Англия равон намояд, онҳо аз мулки боронӣ метавонанд чеҳраи калидии Ливерпулро биёранд. Ин навбат кулли диққати Реал ба ҷониби Трент Александр-Арнолд аст. Шоҳи ассистҳо дар Премер Лигаи Англия метавонад баъди рафтани клуб оҳистаак аз сафи сурхон роҳи гурез пайдо намояд. Гуфта мешавад ки Бланкос нисбати бозии дифогари канории Ливерпул дар таваҷҷӯҳ буда, ба роҳбарияти мадридиён бозиаш сахт писанд омадааст. Дар омади гап, ҷароҳати тӯлонии Трент маҳз яке аз сабабҳои дучори мушкил шуд Ливерпул дар масири ин мавсим гардид. Дар 34 бозӣ ӯ аллакай соҳиби омори 3 голу 9 партофти голӣ шудааст ва агар ба қавли соз мебуд, шумораи ассистҳояш дақиқан бештар мегардид. ин бозингари 25-солаи мунтахаби Англия аслан дастпарвари Ливерпул буда, аз соли 2016 инҷониб бозингари дастаи асосӣ ҳисобида мешавад. Бозии муҷаллои ин дифогар мавсимҳои ахир яке аз омилҳои калидии муваффақияти Ливерпул гардида буд ва барои ҳамаи ҳарифон ӯ хатари хоса эҷод мекард. Будани чунин нафарон барои Реал албатта ки даркорию саривақтӣ аст ва мумкин ки бо рафтани клуб мадридиён сари Трентро дар мавриди трансфер тоб дода тавонанд. Ҳарчанд Арнолд чун скаузери ҳақиқӣ мисли Стивен Ҷерард дар дил орзу дорад ки як замон сарвони асосии дастаи Ливерпул шавад, аммо кам касон ба Реал Мадрид негуфта метавонанд. ба ҳамин тамом воридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.